وقليل من عبادي الشكور. Ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. Имрӯз хостам дар бораи яке аз беҳтарин шахсиятҳо бо шумо суҳбат дошта бошам, дар бораи Умари Форуқ. Бале, ҳамон Умаре, ки ба ибораи имрӯза агар гирем, баробар ба раҳбарони давлат ва ё президент аст. Як тамоми мусалмонҳоро раҳбарӣ мекард. Як рӯз Умари Форуқ ба бозор, дар бозор роҳ мегардад ва як нафареро мебинад, ки вай нафар дуо мекунад ва мегӯяд, ки: «Ё Аллоҳ, маро аз камтаринҳо бигардон, ё Аллоҳ, маро аз бандагоне, ки андак ҳастанд, дар қатори онон бигардон». Умари Форуқ мепурсад: «Эй мард, ин чӣ дуо аст? Аз куҷо ту инро ёфтӣ?» Вай мард мегӯяд: «Аллоҳ таоло дар китоби худ фармудааст: камтаринҳо аз бандагони ман шукргузоранд». Чунин маънӣ дорад. Баъди шунидани ин суханҳо Умари Форуқ гиря мекунад: «Вой бар ман, вой бар ман, ки мардум аз ман дар дин фақеҳтаранд». Ё бо ибораи дигар: «Вой бар ман, ки дониши мардум аз ман зиёдтар, яъне мардум донотар аст». Ва баъд аз он худаш низ дуо мекунад: «Ё Аллоҳ, маро аз он бандагони андаке бигардон». Имрӯзҳо бошад, вақте ки наздиконатро ёдовар мешавӣ, мегӯӣ, ки шароб нанӯш, қиморбозӣ накун, зино накун, рибо нагир ва ба ин монанд, ва мегӯӣ, ки Аллоҳ чунин амр кардааст, баъзе чиз дар ҳадди ҳаром аст ва баъзеи дигар гуноҳ аст, парҳез бикун. Дар ҷавоб ба ту мегӯянд: «Бештаринҳо мекунанд ку», ё мегӯянд: «Бисёриҳо мекунанд», яъне ана ҳамон бештаринҳо мешавад, чаро ман накунам? Чунин ҷавобро мо борҳо мешунавем. Аммо дар Қуръони Карим дар ин мавзӯъ аллакай ёдрас шудааст дар бораи бештаринҳо: «Вале бештари мардум намедонанд». Вале бештари мардум шукри неъмат ба ҷой намеоранд. Вале бештари мардум имон намеоваранд. Валекин бештаринашон ҷоҳиланд, яъне нодонанд. Бештаринашон чизе аз ҳақ намедонанд ва аз он рӯй мегардонанд. Ва аз онон набошед, ки гуфтанд: «Шунидем», дар ҳоле ки намешунаванд. Яке аз олимон, Ибни Қайюм, гуфтааст: «Дар роҳи ҳақ бирав ва аз танҳоии худ андӯҳгин набош, зеро камтаринҳо дар ин роҳ дар ҳақ ҳастанд. Аз роҳи хато эҳтиёт шав ва зиёд ва ё бузург будани бештаринҳо туро нафиребад». Дуо мекунем, ки Аллоҳ субҳанаҳу таала моро низ аз он бандагоне бигардонад, ки андаке ҳастанд. Амин. То вохӯриҳои дигар хонаобод бошед.